риоя кардани қоидаи ҳаракати роҳ омили пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ аст. дар акси ҳол дучор шудан ба садама аз эҳтимол дур нест. чунончи санаи 15 сентябр тахминан соатҳои 21:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira Атахонов Кабирхон Исломович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом ҳангоми ҳаракат тавассути кӯчаи айнии шаҳри Конибодом бехатари ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард марди 52-сола истиқоматкунандаи ҷамоати диҳоти Патари ҳамин шаҳрро ки роҳро убур мекард пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расид. санаи 16 сентябр бошад тахминан соатҳои 23:00 ронандаи дучархаи тамғаи скутер Анурқулов Абдуваҳоб Мусулмонқулович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати Исмоилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат бо роҳи нақлиётгарди ҷамоати мазкур аз уҳдаи идораи дучарха набаромада аз роҳ баромада чапа шудааст. дар натиҷа ронандаи дучарха ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта мусофири он дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ба ҳамин монанд ноуҳдабароии ронанда бар рух додани садама бо оқибати марг мусоидат намуд. санаи 8 сентябр тахминан соатҳои 02:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota RAV4 рақами хади давлатиаш U237 RU минтақаи 799 Федератсияи Россия Юсуфҷонов Мансурҷон Раҳматҷонович соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар километри 188 шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ноҳияи Шаҳристон аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Саид Абдураҳмон Абдураҳмонови 21 сола сокини шаҳри Хуҷанд аз ҷароҳатҳои вазнинӣ бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. худи ҳамон рӯз яъни 8 сентябр тахминан соати 17:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Nissan Tiana рақами давлатиаш 813 KA минтақаи 186 Федератсияи Россия Ҷаборов Ғаниҷон Ҷалилович соли таваллудаш 1976 ҳангоми ҳаракат дар километри 283 шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz ки дар як самт ҳаракат намуда ба тарафи чап гардишро анҷом медод бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Nissan Tiana зани 54 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар роҳ ба беморхона ба ҳалокат мерасад. бозрасии давлатии автомобилӣ бо пешниҳоди мисолҳои мушаххаси дар гузориши инъикосёфта бори дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳ хусусан ронандагону пиёдагардонро ба эҳтиёткорию бо интизомӣ даъват менамояд, зеро тавре аён гашт як ҳаракати ноҷо фарҷоми ҳаёти инсон шуда метавонад.